баъди 2 моҳи кофтукоп ҷасади беҷони ба қисмҳо ҷудо кардашудаи Қори Акбарро аз яке аз ҷангалҳои наздикии шаҳри Москва пайдо карда ба морг супурданд. рӯзи 26 май ӯро наздиконаш баъди чанд моҳи бедарак будан дар морг пайдо карданд. ҳамагон ӯро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба ҳайси шавҳари синекесча мешинохтанд. акбарзодаи шаҳри ваҳдат буда тӯли чанд соли охир дар шаҳри Москва кор ва фаъолият мекард. ӯ ба Тоҷикистон зуд рафта боз меомад. ӯ тӯли чанд моҳ мешавад дар Москва нопадид шуда ҳамроҳи касе дар алоқа набуд. хонаводааш аз ин хавотир гаштаву дар кофтукобаш шурӯъ карда буданд. баъди чанд муддати кофтукоб ҷасади ӯро рӯзи 26 май аз яке моргҳои шаҳри Москав пайдо карданд, ки ҳатто шинохтанаш хеле душвор буд. кай ӯро куштанд, кӣ кушт, то ҳол бароямон муайян нагардидааст, вале дар наздиктарин фурсат маълумоти пурраро аз забони наздиконаш манзури шумо мегардонем.